Ay ay. Молодец! Одноклассник, да, можно сказать? Давай, давай. Ой.